Театри опера ва балети Тоҷикистон барои бори нахуст дар 40 соли ахир аз 13 то 19 октябр бо сафари ҳунарӣ озими Самарқанд мешавад. масъулони ин театр тасмим гирифтанд дар тӯли 5 рӯзи сафари ҳунарӣ барои бузургсолон 2 ва барои наврасон як намоишнома нишон диҳанд. Баъд аз 40 сол мо ба шаҳри Самарқанди бостонӣ сафар мекунем ва 2 намоишнома бурданӣ ҳастем. Ин ҳам як намоишномаи бачагона ки бо қалами бастакори бузурги тоҷик Абдулфатто Одинаев бузаки ҷингилапо ном дорад ва оперетаи Сулаймон Юдаков найрангҳои майсара. дар чаҳорчӯби ин сафар баргузории шоми дӯстӣ бо ширкати ҳунармандони тоҷику узбек дар Самарқанд низ пешбинӣ шудааст. шаҳрдории Самарқанд машғули омодагӣ ба сафари онҳо ҳастанд ва дар хиёбонҳои ин шаҳр овезаҳо бо хабари сафари ҳунарии театри опера ва балети тоҷик насб шудаанд. дар ин солҳо буданд санъаткорое ки рафта барномаи консертии худ нишон медоданд, лекин дар ҳаҷме ки имрӯз як театри давлатии академикӣ ба шаҳри Самарқанд рафта шуд, дар ин ҳаҷм набуд. унҷа дастаҳои ҳунарӣ мерафтанд, 5 нафар, 6 нафар, 10 нафар мерафтанд ва имрӯз ин як коллективи театр ки мисол мо 2 намоишнома бурда истодем, зиёда аз 35 нафар ба Самарқанд ташриф оварданд. ин якмин маротиба дар баъд аз соли 1979 аст. вазорати фарҳанги Тоҷикистон хабар доданд ки сафари ҷавобии ҳунармандон аз театри мусиқӣ ва драмавии шаҳри Самарқанд ба Душанбе дар моҳи апрели соли оянда пешбинӣ шудааст. умедвор ҳастам ки дар оянда риштаҳои дӯстӣ бо қавитар мегардад ва боз он фарҳанги кӯҳанбунёде ки миллати тоҷик дошт ба ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ба дигар давлатҳои дигар мо бояд муаррифӣ намоем.